Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. Назаров Далер Меҳрубонович сарояндаи дар ҷаҳон шинохташуда ва инчунин оҳангсоз ва актёри синамову кино мебошад. Далер 8 сентябри соли 1959 дар ноҳияи Рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар оилаи вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон таваллуд шуда ба воя расидааст. Дар айни ҷавонӣ Далер писараки пурҳунар, вале қисма харобак буд ва барои ин аз бемориҳои ташвиш мекашид. Қадамҳои аввали Далер дар санъат солҳои 1971 ки оёни 12-солагиаш буд қадам монд. Соли 1979 вақте ки ҳамаги Далер 20 сол дошт, дар филми «Ҷавонӣ рӯзи аввал» суруд ва оҳанги «Эй пари» гузошта шуд, ки ин сабабгори шӯҳратманд шудани Мафсуд гардид. Далер Назаров ба духтари роҳбари аввалини китоби партияи Тоҷикистон Мунаввара Набиева оиладор буд, вале онҳо ҷудо шуданд. Баъди ин фоҷиа Далер муваққатан аз санъат рафт, вале бо назардошти меҳри зиёд ба санъат доштанаш баъди чанде вақт соли 1980 боз ба саҳна баромад. Соли 1992 бо сабаби дар Тоҷикистон ҷанги гражданӣ буд. Далер Назаров ба шаҳри Алматои Қазоқистон рафт ва то соли 1997 дар он ҷо зиндагонӣ мекард. Соли 1998 вақте ки ба ватан баргашт, як консерти калом барои мардуми тоҷик ташкил карду бихонд. Шабҳои бехобиву машаққатҳои зиёди дастаи ҳунари Далер Назаров имконият дод, ки онҳо ҷолиби озмунҳои Юрмала, Исиқу, Бухоро, Овози Осиё гарданд. Сафарҳои ҳунари Далер Назаров ба кишварҳои Иттиҳоди Шӯравӣ, Аврупо ва Осиё буданд. баромади Далер Назаров якбора дар соли 2011 аз саҳна нест. Сабабаш дар он буд, ки айёни 15-солагӣ аллакай ӯ қарор карда буд, ки саҳна ин барои ҷавонон аст ва бояд дар синни 50-солагӣ ӯ ин корро хотима бахшад. ҳоло баромадҳои ҳунарии Далерро гоҳ-гоҳ дар саҳнаҳои дидан мумкин аст ва ин ҳам бошад, агар бисёр зарур бошад. Далер Назаров падари 4 фарзанд буда шӯҳрати беандоза дар байни мардуми тоҷик дошт. Барои ҳиссаҳои босазои худ дар ҷодаи санъат ва хусусан суруду оҳангсозӣ ӯро устоперӣ оҳангсози тоҷик меноманд. бародарон ва хоҳарони азиз, бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. мо кӯшиш мекунем, ки видеоҳои муфидро пешкаш кунем. ба канали мо ҳатман обуна шавед ва ба зангула зер кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. Сарбаланду хонаобод бошед.